салом ва эҳтироми худро бо тамоми ҳамватанони азизу гиномӣ мерасонам. имрӯз мо дар марҳилаи нави рушди давлатдории худ қарор дорем. пешрафти иқтисоди устувори иҷтимоӣ ва риояи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон дар меҳвари сиёсати давлатӣ қарор дорад. дар тӯли солҳои истиқлолият кишвари мо роҳи тӯлонӣ ва пешрафро тай намуда ба як давлати устувор ва боэътимод табдил ёфт. ҳукумати кишвар таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавонид сатҳи зиндагии мардумро баланд бардорад, иқтисоди миллиро рушд диҳад ва нуфузи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ тавқият бахшад. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, ки ман аз номи он номзад ба вакили Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам, дар ҳамаи ин равандҳо нақши калидӣ бозидааст. барномаи ҳизб ба рушди соҳаҳои муҳими иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва сиёсӣ равона гардида, ҳамеша манфиати мардумро дар мадди аввал мегузорад. дар солҳои охир Тоҷикистон дар соҳаҳои саноат, энергетика, кишоварзӣ ва маориф ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. барномаҳои давлатии дастгирии соҳибкорӣ, сохтумони нерӯгоҳҳои нав ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ аз самтҳои афзалиятноки сиёсати ҳизб мебошад. мо медонем, ки ояндаи кишвар аз ҳамкории давлат ва ҷомеа вобаста аст. аз ин рӯ ҳизби халқии демократии Тоҷикистон ҳамеша ба мардум наздик буда, бо ташаббусҳои созанда барои беҳбудии зиндагии шаҳрвандон саъй мекунад. имрӯз мо бояд саъю кӯшиш намоем, то дастовардҳои истиқлолиятро ҳифз карда, рушди минбаъдаи Тоҷикистонро таъмин кунем. ҳизби халқии демократии Тоҷикистон бо роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун нерӯи пешбарандаи ҷомеа барои рушди устувори кишвар, беҳтар намудани сатҳи зиндагии мардум ва таҳкими ваҳдати миллӣ пайваста талош меварзад. ҳадафи асосии ҳизб бунёди ҷомеаи рушдёфта, демократӣ ва қавӣ мебошад, ки ҳар як шаҳрванди он зиндагии шоиста дошта бошад. вобаста ба ин ҳадафҳои ҳизб дар 5 соли оянда аз инҳо иборат аст. якум, рушди иқтисод ва таъмини зиндагии шоистаи ҳар як шаҳрванди кишвар ҳадафи аввалиндараҷаи мост. барои расидан ба ин ҳадафҳо мо бояд шароити мусоидро барои соҳибкорон, бахсус соҳибкорони хурду миёна фароҳам оварем, ислоҳоти иқтисодиро идома дода, ҷалби сармоягузориҳои дохилӣ ва хориҷиро таъмин кунем, ба рушди соҳаҳои стратегӣ аз ҷумла энергетика, саноат, кишоварзӣ ва технологияҳои рақамӣ афзалият диҳем. корхонаҳои истеҳсолиро зиёд намуда, ҷойҳои нави кориро эҷод кунем, муҳоҷирати меҳнатиро коҳиш дода, ба кор таъмин намудани ҷавононро дар дохили кишвар таъмин намоем. дуюм, маориф ва илм асоси пешрафти ҳар як миллат аст. давлати мо бо ташаббусҳои бузург дар ин самт қадамҳои устувор гузоштааст. ҳадафи ман тавқият бахшидани ин раванд мебошад. таъмини таҳсилоти босифат дар тамоми зинаҳои таълимӣ, аз мактаб то донишгоҳ, таҷдиди барномаҳои таълимӣ бо мутобиқсозии онҳо бо талаботи замони муосир, фароҳам овардани имкониятҳои бештар барои ҷавонон дар илм ва нововариҳо, вусъат додани омӯзиши касбу ҳунарҳо барои ҷавонон ва занон, баланд бардоштани мавқеи устодону омӯзгорон дар ҷомеа. сеюм, ҳифзи саломатии мардум яке аз самтҳои асосии сиёсати давлат мебошад. ман дар ин самт пешниҳод менамоям тавқият додани хизматрасониҳои тиббӣ
و بلند برداشتن صفت طبابت، بنیاد و تجدید بیمارخانه ها، مرکزهای سلامتی، بلند برداشتن معاش و دستگیری اجتماعی طبیبان، پیشگیری بیماری های مزمن و تشویق طرز حیات سالم، دسترسی بیشتر اهالی با دارواری با صفت و طبابت رایگان برای نیازمندان. چهارم، دولت برای رشد دهات و بهتر نمودن شرایط زیست ساکنان دهات چاره‌های مؤثر اندیشیده ایستاده است. هدف من ادامه این روند و تأمین چنین اقدامات می باشد. بلند برداشتن حاصلناکی ساحه کشاورزی و دستگیری دهقانان، دستگیری صاحبکاران ساحه کشاورزی با تکنولوژی‌های معاصر، بنیاد راه‌ها، مکتب‌ها، بیمارخانه‌ها و انشاءات‌های مهم در دهات، تأمین آبی آشامیدنی و بهتر نمودن سیستم آبیاری زمین‌ها. پنجم، جوانان آینده ملتند. من آماده‌ام برای حفظ و دستگیری جوانان چنین چاره‌ها اندیشم. تشکیل برنامه‌های دولتی برای تعلیم و تجربه آموزی جوانان، افزایش امکانیت‌های کاری و رشد صاحبکاری جوانان، بلند برداشتن سطح اشتراک جوانان در حیات سیاسی و اجتماعی کشور، دستگیری جوانان در ورزش، فرهنگ و نوآوری. هموطنان عزیز، ساکنان شرفمند و مهنت دوست ناحیه دنگره و شهر نورک، من گلزاده محمدشاه قربانعلی، نامزد به وکیل مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان از حوزه انتخاباتی یک مندته دنگره رقم 36 آماده ام تمام دانش و تجربه خود را برای پیشبرد این هدفها سفربر نمایم. با افتخار و صمیمیت بی‌پایان به شما مراجعت می نمایم. انتخابات مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان نه تنها یک معرکه سیاسی بلکه یک قدم مهم برای رشد من بعده کشور ما می باشد. انتخابات آزاد و شفاف و اشتراک فعالانه هر یک شهروند کفالت پیشرفت استوار جامعه ما می باشد. ما باید راه رشد استوار را ادامه داده دستاوردهای استقلالیت را حفظ و تحکیم بخشیم. این راه شکوفایی و پیشرفت است. من همچون نامزد به وکیلی مجلس نمایندگان با مسئولیت بلند، اراده قوی و با اعتماد کامل می خواهم صدای شما را به سطح عالی دولتداری برسانم و برای اجرای طلبات حیات هر یک ساکن این منطقه سهم گذارم. ما باید یکجای این هدفها را عملی سازیم و برای آینده درخشان نسل جوان زمینه گذاریم. من بر آن باورم که هر یک شهروند می تواند در رشد وطن خود سهم گذارد. برای این ما باید بر رشد استوار اقتصادی، تأمین شرایط بهتر برای هر یک شهروند و تحکیم ساختارهای اجتماعی دقت مخصوص دهیم. هدف من خدمت به مردم، حفظ منفعت‌های ملی و تأمین زندگی شایسته هر یک شهروند می باشد. ما باید تمام ذخیره‌های موجوده را استفاده بریم تا که کشور ما به یک دولت قوی، معاصر و با نظام استوار اداره‌کنی تبدیل یابد. این راه یگانه تأمین ثبات سیاسی و اقتصادی برای نسل‌های آینده می باشد. اقتصادی با ثبات کفالت زندگی آسایشته و پیشرفت جامعه می باشد. برای تأمین اقتصاد قوی ما را می باید کارهایی را انجام دهیم که پیشرفت اقتصاد ملی را تأمین می نمایند. ما باید شرایط مناسب را برای رشد صاحبکاری و صنعت مهیا سازیم. از این رو من پیشنهاد می کنم که تمام تدبیرها برای دستگیری صاحبکاران خرد و میانه به راه مانده شود، زیرا محض
соҳибкорони ватанӣ қодиранд иқтисоди минтақавӣ ва миллиро мустаҳкам созанд. бо таъмини имтиёзҳои молиявӣ ва андози ташкили корхонаҳои нав ва рушди истеҳсолоти дохилӣ мо метавонем бо таъсиси ҷойҳои нави корӣ сатҳи бекориро коҳиш дода, шароити зиндагии мардумро беҳтар созем. илова бар ин, бунёди инфраструктураи саноатӣ ва тавсеаи шароити сармоягузорӣ метавонад заминаи устувори пешрафти иқтисодӣ гардад. мо бояд рушди кишоварзиро тавассути истифодаи технологияҳои муосир ва такмили системаҳои обёрӣ таъмин намоем, зеро маҳз кишоварзӣ яке аз соҳаҳои муҳими таъминкунандаи амнияти озуқавории кишвар маҳсуб мешавад. тавре ки президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми худ зикр намуданд, яке аз вазифаҳои асосии давлат ҳифзи суботи иқтисодӣ ва таҳкими соҳибкорӣ мебошад. барои ноил гардидан ба ин ҳадафҳо ман талош менамоям, ки дар сатҳи қонунгузорӣ имкониятҳои бештари иқтисодӣ фароҳам оварда шавад. бо роҳи рушди лоиҳаҳои махсус барои минтақаҳои дурдаст, таъмини қарзҳои имтиёзнок барои хоҷагиҳои деҳқонӣ ва рушди логистикаи дохилӣ мо метавонем иқтисоди маҳаллиро тавқият диҳем. ҳамчунин мо бояд ҳамкории байни бахши давлатӣ ва хусусиро тавсеа дода муҳити сармоягузории мусоидро фароҳам оварем, то ки соҳибкорон тавонанд бидуни монеа фаъолият намоянд. ҷомеае ки бо маориф ва илм таваҷҷӯҳи махсус медиҳад, ояндаи дурахшоне хоҳад дошт. барои ин мо бояд сатҳи таълимро дар тамоми зинаҳои таҳсилот баланд бардорем. ман пешниҳоди бунёд ва таҷдиди муассисаҳои таълимӣ, баланд бардоштани мақоми омӯзгор ва зиёд кардани маоши онҳоро дорам. таъмини таҳсилоти ройгон барои донишҷӯёни аълохон ва муҳассилини истеъдодманд бояд яке аз самтҳои афзалиятнок бошад. мо бояд ҷавононро барои таҳсил дар ихтисосҳои муҳими стратегӣ ҳавасманд гардонем ва бо таъмини грантҳо, стипендияҳо ва барномаҳои табаддули байналмилалӣ имкониятҳои таҳсилро васеъ созем. ман боварӣ дорам, ки маорифи устувор метавонад иқтисоди кишварро тавқият бахшида, барои наслҳои оянда заминаи мустаҳками рушди илм ва иқтисодӣ муҳайё намояд. саломатии мардум сарвати бузургест, ки бояд ҳифз ва таҳким ёбад. барои ин мо бояд беморхонаҳои муосир бунёд намоем, маош ва дастгирии иҷтимоии табибонро баланд бардорем, инчунин системаи хидматрасонии тиббии рақамиро ҷорӣ намоем. барои дастрасии тамоми аҳолӣ ба хизматрасонии тиббии босифат бояд барномаҳои махсуси дастгирӣ барои қишрҳои осебпазир роҳандозӣ шаванд. пешбурди сиёсати пешгирикунандаи бемориҳо ва тарғиби тарзи ҳаёти солим низ муҳим аст, зеро танҳо тавассути беҳдошти саломатии умумӣ метавонем ҷомеаи солим ва қавӣ дошта бошем. дар баробари ин ман ташаббус медиҳам, ки дастгирии иҷтимоии оилаҳо, модарон ва кӯдакони таҳким ёбад. ҳадафи мо на танҳо таъмини рушди иқтисодӣ, балки ташаккули ҷомеаи муосири адолатпарвар мебошад. мо бояд барои кӯмак ба оилаҳои камбизоат, дастгирии кӯдакони бепарастор ва баланд бардоштани сатҳи иҷтимоии шаҳрвандон чораҳои муассир андешем. ҳамчунин барои муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзои хонаводаи онҳо шароити беҳтар фароҳам оварем, то ки онҳо низ ҳис кунанд, ки давлат дар канори онҳост. ҳамватанони азиз, имрӯз ман ҳамчун номзад ба вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳам бори дигар
таъкид намоям ки пешгирии ҷинояткорӣ, ифротгароӣ ва шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои тундрав, инчунин таҳкими сиёсати хориҷии устувор аз муҳимтарин вазифаҳои ҳар як шахси масъул дар ҷомеаи мо мебошад. танҳо бо иттифоқ ва ҳамкорӣ метавонем суботи иҷтимоӣ ва амнияти миллиро таъмин намуда барои рушди босуботи Тоҷикистон заминаи устувор фароҳам оварем. ҷомеаи ҳуқуқбунёд бе риояи қатъии қонун вуҷуд дошта наметавонад. маҳз валояти қонун кафолати тартибот ва пешрафти давлат мебошад. аз ин рӯ ман ҷонибдори пурзур кардани низоми назорат ва механизми иҷрои қонунгузорӣ мебошам. таҳлилҳо нишон медиҳад ки бисёр ҳодисаҳои ҷиноятӣ на аз сабаби норасоии қонун, балки бинобар риоя нагардидани он рух медиҳад. пас моро зарур аст тавқияти низоми ҳифзи ҳуқуқ бо таъмини шароити муносиб барои кормандони мақомоти ҳифзи тартибот ва баланд бардоштани маошу кафолатҳои иҷтимоии онҳо, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷомеа, махсусан миёни ҷавонон, то онҳо қонунҳоро донанд ва эҳтиром кунанд. фаъолсозии низоми таълимии ҳуқуқӣ дар муассисаҳои таълимӣ, то ки хонандагон ва донишҷӯён аз хатари ҷинояткорӣ ва оқибатҳои ҳуқуқии он огоҳ бошанд. таъсиси барномаҳои тарбиявӣ барои ҷавонон, то ки онҳо на танҳо қонунҳои давлатиро омӯзанд, балки худшиносии миллии онҳоро низ тавқият бахшем. ман бар ин назар ҳастам ки бо роҳандозии чунин барномаҳо метавонем сатҳи ҷинояткориро дар ҷомеа коҳиш дода, муҳити солимро дар кишвар тавқият бахшем. ҷомеаи солим ва устувор аз оилаи мустаҳкам оғоз меёбад. бештари ҷавононе ки ба ҳаракатҳои ифротгаро шомил мешаванд, ё аз оилаҳои носолиманд, ё ба таълиму тарбияи дуруст дастрасӣ надоранд. аз ин рӯ мо бояд нақши оиларо дар тарбияи фарзандон боз ҳам тавқият диҳем, то ки волидон масъулияти бештар эҳсос кунанд. барномаҳои иҷтимоии давлатиро барои ҳифзи ҷавонон аз муҳити носолим густариш диҳем, то онҳо имкониятҳои бештар барои таҳсил ва кор дошта бошанд. механизми мусоидро барои дастгириҳои оилаҳои камбизоат ва оилаҳои бесарбон амалӣ созем, то фарзандони онҳо аз ночорӣ ва муҳтоҷӣ ба доми гурӯҳҳои ифротӣ наафтаанд. таъмини ҷавонон ба шароити мусоиди таҳсил ва шуғли меҳнат, то ки онҳоро ба имкониятҳои воқеӣ рушд таъмин кунем. ҳар қадар ки ҷавонон ояндаи худро дар ватан дурахшон бубинанд, ҳамон қадар онҳо ҳимоягари ватану миллат хоҳанд шуд ва фирефтаи ақидаҳои бегона намегарданд. тоҷикистон ҳамчун як кишвари сулҳхоҳ ва узвҳои фаъоли ҷомеаи ҷаҳонӣ сиёсати хориҷии худро дар асоси дӯстиву ҳамкориҳо ба тамоми кишварҳои ҷаҳон пеш мебарад. барои пешрафти устувори иқтисодӣ ва таъмини амнияти сиёсати хориҷии мо бояд боз ҳам мустаҳкамтар бо дурнамоҳои равшан роҳандозӣ гардад. ҳамватанони азиз, ман ҳамчун номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон уҳдадор мешавам ки бо масъулияти бузург ва садоқати комил барои манфиатҳои ҳар як сокини ин минтақа хидмат кунам. ман итминон дорам ки бо дастгирии шумо мо метавонем ҳамаи ин ҳадафҳоро амалӣ намоем ва як ҷомеаи пешрафта ва шукуфонро бунёд намоем. мо метавонем бо якдилӣ ва ҳамбастагӣ ба сатҳи нави рушд бирасем, зеро танҳо бо иттифоқ ва заҳмати пайваста метавонем ояндаи равшанро таъмин кунем. бо ҳам ба сӯи ояндаи дурахшон ба хотири шукуфоии Тоҷикистони азиз